جهان تکنولوژی. خبرهای نوین از جهان علم و تکنولوژی. دستاورد کامیابی و موفقیت عالمان در ساحه‌های گوناگون. جهان تکنولوژی. салом шунавандагон ва роғибони барномаҳои радиои Тоҷикистон. Барномаи навбатии ҷаҳони технологияро бо ҷадидтарин ихтироот пешниҳоди шумо месозем. Бо мо бошед. бренди машҳури фаронсавии Каперни боз як навоварии ҷолибро ба дунёи муд пешниҳод кард. ҷуздони Airswap, ки онро яке аз ғайриоддитарин ҷуздонҳо дар тарих месозад, аз маводи сохта шудааст, ки 99%-аш ҳаво ва танҳо 1%-ашро шишаи махсус ташкил медиҳад. ин мавод бо номи Aerogel машҳур аст ва яке аз сабуктарин ва нозуктарин моддаҳои сахт дар ҷаҳон ба ҳисоб меравад. он нисбатан шаффоф буда ба абр ё тумани яхбаста монанд аст. ҷолиб он аст, ки ҳамин мавод Aerogel қаблан дар лоиҳаи Stardust аз ҷониби NASA истифода шуда буд, то ки ба он зарраҳои хоки кайҳонӣ дошта шаванд. ҳамин мавод имрӯз дар дунёи муд ҳам истифода шуд. ҷуздони Airswap бори аввал дар ҳафтаи муди Париж намоиш дода шуд ва диққати бисёриҳоро ба худ ҷалб кард. ин ашёи оддии ҳаррӯза нест, балки як намунаи санъати илмӣ ва муд мебошад. ҷуздонро муҳандисон ва дизайнерҳо якҷо дар шароити лабораторӣ бо дасти худ месозанд. раванд хеле мураккаб аст ва чанд моҳ вақтро талаб мекунад, вале натиҷаи он хеле ғайриоддӣ мебошад. бо вуҷуди сохти замонавии худ, Airswap шакли классикии ҷуздонҳои Каперниро нигоҳ медорад, ки он ба тугмаи свайп дар телефон шабоҳат дорад. вазни ин ҷуздон хеле кам аст. вақте ки онро ба даст мегиред, гӯё ягон чиз дар дасти шумо нест. вазни ин ҷуздон ҳамагӣ 33 граммро ташкил медиҳад, аммо аз сабабе ки он аз моддаи шишагин сохта шудааст, хеле нозук аст ва барои истифодаи ҳамарӯза мувофиқ нест. он бештар як ашёи коллексионӣ аст. ранги он каме кабучатоб буда, дарунаш намоён аст. чунин менамояд, ки ҷуздон аз як порчаи ҳавои яхбаста ё абр сохта шудааст. бренди Каперни қаблан низ бо тарҳҳои ғайриоддӣ маъруф буд. он дар як намоиш либосеро рӯи бадани модел бо истифода аз моеъи махсус чоп карданд. ҳоло бошад бо ҷуздони Airswap онҳо як қадами дигар ба оянда гузоштанд ва нишон доданд, ки муд на танҳо зебо, балки илмӣ низ шуда метавонад. арзиши расмии ҷуздон эълон нашудааст, вале маълум аст, ки он як маҳсулоти маҳдуд мебошад ва эҳтимолан хеле гарон аст. эҳтимоли ба истеҳсоли оммавӣ баромаданаш кам аст, аммо он аллакай ба таърих ҳамчун як рамзи муттаҳидшавии илм ва зебоӣ дохил шуд. барномаи ҷаҳони технология. телефони Ulefone Armor 34 Pro яке аз қавитарин ва мустаҳкамтарин смартфонҳоест, ки махсус барои шароити сахт ва истифодаи берун аз хона сохта шудааст. ин дастгоҳ на танҳо телефон, балки як дастгоҳи гуногунҷанба аст, ки бо батареяи бузург, проектор, чарғоки шабнамо ва дигар хусусиятҳои лозима муҷаҳҳаз мебошад. яке аз хусусиятҳои асосии Armor 34 Pro чарғоки хеле пуриқтидори кемпингӣ мебошад, ки 1100 люмен равшанӣ медиҳад. ин чароғи оддӣ нест, балки як чароғи пуриқтидори корӣ барои истифода дар шаб, ҳолатҳои фавқулода ва сафарҳои тӯлонӣ ба ҳисоб меравад. боз як хусусияти ҷолиби Armor 34 Pro доштани проектор мебошад. шумо метавонед бо ёрии он ҳар сатҳи ҳамворро ба экран табдил диҳед. истифодаи ин проектор хеле осон аст ва ба шумо дигар лозим нест то проектори алоҳида бо худ гиред. танҳо телефони худро гирифта он лаҳза метавонед экранро фаъол созед. батареяи Armor 34 Pro низ хеле тавоно аст ва метавонад муддати тӯлонӣ бе пуркунӣ дубора кор кунад. ин смартфон ба об, чангу ғубор ва зарбаҳо муқовимат мекунад, ки онро як интихоби беҳтарин барои сайёҳон, мусофирон, сохтмончиён ва нафароне, ки дар шароити сахт кор мекунанд, месозад. барномаи ҷаҳони технология. дар Швейтсария дар як деҳаи хурден дар наздикии шаҳри Дюбендорф воқеаи нодир ва ҷолиб рӯй дод. муҳандисон ва муҳаққиқон аз донишкадаи технологии машҳури Швейтсария баландтарин бурҷи бетонии ҷаҳонро бо ёрии чопи сечанака ба истилоҳ 3D сохтанд. ин бурҷ, ки бурҷи сафед ном гирифтааст, як навоварии беназир дар соҳаи сохтмон ба ҳисоб меравад. баландии ин бурҷ 30 метр аст ва он аз чанд қабати бетонӣ чопшуда иборат мебошад. бархилофи сохтмонҳои маъмул, ки бо қолабрезӣ ва арматураи классикӣ сохта мешаванд, дар ин ҷо аз технологияи рақамӣ ва роботҳо истифода шудааст. он дорои 4 ошёна мебошад ва ҳар як қабат бо дақиқии баланд тавассути принтери сечанака ё 3D сохта шудааст. яке аз мушкилии асосии чопи бетон ин аст, ки он бояд ҳам замон, ҳам шаклро нигоҳ дорад ва ҳам зуд хушк шавад. барои ҳалли ин мушкилот муҳандисон як омехтаи махсуси сеқисматӣ таҳия кардаанд. гел ё моеъи часпанда, ки бетони тарро аз ҷорӣ шудан нигоҳ медорад. дуюм, суратбахшандаи хушкшавӣ, ки қабатҳои аввалро мустаҳкам мекунад. сеюм, арматураи дохилшуда, ки аз 3 кишвар
кишвар оварда шудааст ва имкон медиҳад бурҷ тавре устувор бошад ки гӯё бо бетонҳои маъмулӣ сохта шудааст. чизи дигаре ки ин бурҷро махсус мегардонад ин аст ки раванди сохтмон пурра роботӣ аст. ду робот, яке барои чопи бетон ва дигаре барои ҷойгир кардани арматура бо ҳам кор мекунанд ва ҳар як қабатро бидуни дахолати инсон месозанд. шунавандагони азиз, дар ҳамин ҷо барномаи ҷаҳони технология ба поён мерасад. дар таҳияи барнома саҳм доштем муҳаррир Шаҳбоз Табарзода, коргардон Асҳоби Юсуф. то кашфи ихтирооти навбатӣ, хайр. ҷаҳони технология. хабарҳои навин аз ҷаҳони илм ва технология. дастоварду комёбӣ ва муваффақияти олимон дар соҳаҳои гуногун. ҷаҳони технология.